صبح 5 август ба як гурӯҳи сокинони Панҷакент ки як рӯз қабл дар назди шаҳрдории Панҷакент эътироз карданд, иҷозат доданд то аз тариқи гузаргоҳи Саразм марзи Ӯзбекистонро убур кунанд. манбаи пойгоҳи хабари Бомдод гуфт, танҳо ба як қисми эътирозгарон, он ҳам ба онҳое ки дар даст чиптаи парвоз ба Русия аз тариқи фурудгоҳҳои Ӯзбекистонро доштанд, иҷозати гузаштан доданд ва ба як қисмати дигар гуфтанд ки бегоҳ иҷозати гузаштани онҳоро медиҳанд. ҳамсӯҳбати Бомдод гуфт, мақомоти марзбонии гузаргоҳҳои Саразм тақрибан аз ҳамаи онҳое ки марзро убур карданд аз 400 то 500 сомонӣ ҳаққи дарвоза ё худ андози хуруҷ аз биҳишт гирифтанд. ёдовар мешавем, рӯзи 4 август даҳҳо нафар дар назди шаҳрдории Панҷакент ҷамъ шуда аз мақомот талаб карданд ки ба онҳо иҷозати убури марзи Ӯзбекистонро бидиҳанд. ба гуфтаи эътирозгарон, онҳо ба хотири он ки харчи сафарашон ба мардикорӣ ба Русия арзонтар биафтад, аз тариқи фурудгоҳҳои Ӯзбекистон чипта хариданд, вале аз шоми 3 август дар гузаргоҳҳои Саразм ба онҳо иҷозати убур намедиҳанд ва ба ин далел пули чиптаи онҳо месӯзад. шаҳрдории Панҷакент Абдулхолиқ Холиқзода рӯзи 4 август ба назди мардуми норӯзӣ баромада ваъда дод ки барои ҳалли масъалаи онҳо кӯшиш хоҳад кард. бо ин ҳол миёнравҳое ки чанд вақт боз танҳо барои убури марзи Ӯзбекистон аз афроди роҳии Русия ҳақ мечинданд ва баъд бо масъулони гузаргоҳҳо тақсим мекунанд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамлаи густурдаеро ба зидди сомонаи Бомдод ва Радиои Озодӣ баро монда кӯшиш доранд то журналистонро айбдор кунанд ки масъалаи ҳақ талаб кардан дар сарҳадро бардоштанду пули чиптаи мардум сӯхт. онҳо аз худ ғамхори муҳоҷирон тарошида исбот карданӣ мешаванд ки гӯё маҳз бо шарофати онҳо муҳоҷирон метавонистанд бо нархи арзонтар ба Русия сафар кунанд.